Пингелап як ҷазираи марҷони хурди Микронезия дар уқёнуси Ором ҷойгир буда, ки ба ҳамаи олимон аз рӯи зебоияш нею балки аз рӯи аҳолии дар он ҷо истиқомат мекардагиаш машҳур аст. Тақрибан 10% аҳолӣ аз бемории ахроматопсия азият мекашанд, ки ин беморие мебошад, ки одамон рангҳоро намебинанд ва фақат ба мисли телевизори чорнибели дида метавонанд. Тамом, ки аз рӯи тадқиқотҳо гумон меравад, ки сунамии соли 1780 ба ҷазира таъсирашро расондааст. Баъд аз он ҳамагӣ 20 нафари аҳолӣ зинда мондаанд. аз ҷумла ҳамон одаме, ки ба ҳамин беморӣ гирифтор будааст, бо тахаллуси шоҳи Далтоник зинда мондаву ин бемориро ба насли худ мерос мондааст. дар бораи ин беморӣ чандин олимону нависандагон дар китобҳои худ қайд кардаанд. Надидани рангҳо ҳаётро хело душвор мекунад, ки худи Далтоникҳо мегӯянд, ки барои шинохтани ҷаҳон фақат бо рӯшноии дурахшони офтоб мушкил аст. ҳама чиз ба монанди акси пажмурда метобад. ҳатто тайёр кардани хӯрок ба мо мураккаб аст, ки мо инчунин хӯроки созро аз вайрона бо душвориҳо фарқ мекунем. Бо ин гуна беморӣ Далтоникҳо дар торикӣ хуб мебинанд. аз ин рӯ маҳз шабона шикорчиён ба шикори моҳӣ мераванд. набудани дарки ранг дар он аст, ки ҳуҷайраҳое, ки рангҳоро муайян мекунад, кор намекунад. худи бемории ахроматопсия фақат дар аҳолии Пингелап нею балки метавонад дар дилхоҳ аҳолии рӯи замин пайдо шавад. ин бемориро дар кӯдакон дар айёми кӯдакиашон метавон мушоҳида кард, ки нишонаҳои беморӣ чунин аст: зиёд шудани ҳиссиёти рӯшноӣ ё ларзиши чашм, ҳаракати беназорати гаҳвораки чашм, ки ахроматопсия ба зренияи одам ҳам таъсирашро мерасонад. ва гирифторони ин беморӣ аз рӯшноӣ дурӣ меҷӯянд. агар ба одамони оддӣ рӯшноӣ барои дидан ягон чиз кӯмак кунад, аз ахроматҳо баръакс аст. рӯшноӣ нобино мекунад онҳоро. дар замони ҳозира ин гуна бемориро табобаташро духтурон наёфтаанд, вале айнакҳои махсус барои ин беморӣ сохта шудааст, ки линзаҳои он филтрҳои тиббии рангадор, зиёд кардани зренӣ ва ҳискунии барзиёди рӯшноиро муқаррар мекунад, ки айнак бояд ҳадди ақал гирду атрофи чашмҳоро пӯшонад, ки рӯшноӣ дохил нашавад.